тамошо кунед. И типа ҷина мерасида ки бубуро бигреза брава. мизоҷони ҷинси занро бовар мекунонид аст ки вуҷудашон ҷин дорад ва бо баҳонаи аз тани онҳо баровардани ҷин бо замзамаи сураи оятҳо ба онҳо наздик мешуд. Амада салому алейкум бародаро, хуш омадем ба канали Ҳасим Шарипов. Бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов ва дар видеои имрӯза мехоҳам дар бораи як мавзӯе гап занам ки хеле ҳам мавзӯи муҳимай, хеле ҳам важнияй бигем, ба хотири чӣ ки ба ғайр аз оне ки ин намуд одама истифода бурдан, ин намуд фиреб кардан, ин намуд дар дин мазҳаб поймол кардан, ба ғайр аз оне ки дар наворҳову дар ахборот дида мешавад, бо мешава ҳамихе ҳолатое ки дар ҳаёти оддӣ мада мисол ягон шиносум ягон кас мепирсанд, интересоват мекунанд дар бораи ҳамин хел одамо. яъне ки куҷо рафтестай мишлени мардум, куҷо рафтестай вообще дар бораи чӣ фикр мекунанд. боз дар ин бора гап мезанем ва мухлисои варзиша гуфтанем ки агар ки шумо бихоҳем фаҳмидан ба наздикӣ бозии кияй ё ин ки ҷангҳои кияй, ба ссилкаи дар комментария закрепида бигзарен, ссилкаро букушоен, дар оҷа ҳамаи бой, ҳамаи ҷангҳо, ҳамаи чизҳои нав, бозиҳо датаҳошон мондагиай ва шумо метавонед регистратсия кунед дар ӯ сайт ва дар бурди ҷангҳоро бозингарои дӯстдоштаи худтон сумкор кунед. Истифода бурдани промокода бародаро фаромӯш накунед ки ба ёрдами промокод то 6,000 рубла метавонед бонус ба даст биёред. ссилка ва промокод дар комментария закрепидагиай. сергари ва мардумфиребии Одинаи Файзулло агар як тарафи масъала бошад, тарафи дигари масъала бисёр мудҳиш, нанговар ва таассуфовар аст, зеро ном бурда бо истифода аз боварии динии занону духтарони нотавон ва дучори мушкилӣ гардида ба номусу иффат ва покдомании онҳо дастдарозӣ мекунад ва бо баҳонаи дохониву мушкилкушоӣ бо ҷавондухтарони гумроҳу бесавод муносибатҳои бадахлоқонаву шаҳвонӣ анҷом додааст. хеле ки дар видео тамошо кардем бародаро, ба ном муллоҳо, яъне ки намуд муллоҳоро ман муллоҳои дар қавс ҳамин хез накардам бародаро, ин нохунак мешавад, дар қавс мулло меномум, барои чӣ хотире ки ино реални мулло нестанд, ино изначална ҳамин хел ҳадафшон ҳамин будагия, яъне ки хачона мулло муаррифӣ мекунанд дар байни одамо ки ҳисоби ки баъдан уважени дар байни халқ пайдо кунану баъдан ин ҳамин хел корода даст бизананд. яъне ки истифода бурда аз зудбоварии зано, аз надонистан аз нофаҳмоии зано истифода бурда вора чӣ бигум, ҳам физически истифода мебаранд, ҳам молиявӣ, ҳам психологически, яъне ки аз во ҳам сум мегиранд, ҳам қатъишон зино мекунанд, ҳам вақте ки ин кора кард уже ӯ мард чӣ бигум як источники шантажи ҳамун занак ҳисоб мешавад. ин зан баъди ин кор дар ӯ як ғулом ҳисоб мешавад, агар ки ба ақл набошаву наоборот ин кора зидди ӯ накунад. изначално ки зидди ӯ намекунад, барое ки агар ки ба ақл мешид ба ин хел доми одаме ки гӯё муллоай гирифтор намешид. асосан шаҳрвандон ба хотири чӣ назди шумо меомаданд? ба хотири шавҳарашон қатъивай нашаванд гуфта, ё ки ягон ҷидо нашаванд, ҷангу ҷанҷол. духтарое будан меомаданд ки мисол фалон бачара мехоҳам бигирам, барои вай меомаданд, ё барои кушоиши коршон меомад, барои мисол ҳамо иш ба иш гарм шаванд, ояти Қуръон менависанд. кадом оятро менависед? ва минанноси ман яттахизу мин дуниллоҳи андода. ина мегуфтанд ояти меҳрай, меҳр, муҳаббат. яъне ки зан мехоҳад ки қадди шавҳараш ҷанҷол нашавад, аз шавҳараш ҷудо нашавад, меояд пеши дар натиҷа хай мебинед чӣ гап мешавад. муҳтарам занҳои шавҳардор, ҳамчун мард шумо да савед ки чӣ гуна қадди шавҳаротон ҷангтон нашавад ва ҷидо нашин. кам шавҳара нервӣ кунен, иззати ҳурмати шавҳара фаромӯш накунен. як чиз фаромӯш накунен ки мард барои зан гирифтан чӣ қадар талош кашидагиай, чӣ қадар азоб кашидагиай, ба чӣ орзу ва ҳавас зан гирифтагиай. ин кора ба хотири оне накардагиай ки як сол пас ӯ ҷидо шавад. аксарияти 90% ҷидо шудани оилаҳо аз сабаби муноқиша, яъне ки аз минуси зано мешавад. дар ин ҷа нагем ки то марда ки тарафи мардакора мегирад, не, аз тарафи зано мешавад. барои чӣ хотире ки мард ин қадар танқисӣ кашидагиша барои он хотире накарда буд ки як сол пас ҷидо шавад. зан ҷои худша фаромӯш мекунад ва ҷои марда фаромӯш мекунад. дар натиҷа оила ҷидо мешавад, дар натиҷа муноқиша мешавад, дар натиҷа разбор мешавад. бисёр занҳо чӣ дорад? сабаби якуми сарзаниши муноқиша рашки занай. рашк ҳамун чиз асос дора надора, зан рашк мекунад бе асос, бе чиз. дугонаш агар як гапа гуфт ки типа меган мардакои хелию хеле
тамом уже ҳамин гап дар сари ӯ тов хӯрдан мегирад. як чиро фаромӯш накунед зано ки вақте ки шумо рашк мекунед, вақте ки шумо мехезен дар хона ҷанҷол барпо мекунед, шумо фикр накунед ки ин натиҷаи хуб меора. ҳамон қадаре ки шумо ҷанг мекунед, ҳамон қадаре ки дар гӯшҳои мардак садои бад мерасад аз тарафи шумо, ҳамон қадар дили мардак хунук шидан мегирад ва ягон намуд инаи хеле мулоҳо ба ягон намуд санг ба ягон корчашон дили мардака гарм карда наметавонанд. ягона шахсе ки дили мардак гарм мекунад ки оилаи шумо барбод наравад, ин худи шумоен, муомилаи шумоe, меҳрубонии шумоe, рафтори шумоe. Мард чӣ мехоҳад? Мард ҳамин қадара мехоҳад ки вақте ки аз кор омад, ӯра дар хонааш як кас интизор бошад. вақте ки аз кор омад, ӯра як кас дар хонааш пешвоз бигирад. вақте ки аз кор омад, ӯра як кас бига хушомарди мардак, як хӯроки гарм дар пеш биёра бита. вақте ки саҳар ба кор рафт, гуселиш кунад бо лаби хандон, бо чеҳраи хандон. албатта ки дар бораи вазифаҳои мардам фаромӯш намекунем ки вазифаи мард ҳамие ки зан бояд ки ягон танқиси на аз ҷиҳати молиявӣ, на аз ҷиҳати ягон чи дига бояд ки надошта бошад. ва ишам фаромӯш накунем ки ҳар оила ҳар хел астае. ҳаст оилае ки бечора камбағале, ҳам мардак чӣ қадар ҳаракате мекунад, чӣ қадар коре мекунад, зато оилаша гишна намемонад. бале оилаҳое ҳастае ки обши гишнаанд, мисол бачани чӣ қадаре ки дар кора ҳамон қадар серпир гашта наметавонанд. но мардак агар ки чӣ қадаре ки худаш хурд, агар ки фарзандошам, зану фарзандшам ҳамон қадар чиз бихӯра, мард гунаҳгор дар ин ҳолат нестае. бале мард дар як ҳолат гунаҳгор мешавад, боиси ҷанҷоли зан мешавад ки агар ки мард дар берун худаш айши ашират кунад, дар берун якум, дуюм, сеюм, чорум, панҷум, ҳаштум, даҳума бихӯраву дар хонаш зану гудакаш чою нуни қоқ бихӯранд, ин ҳолатда мард гунаҳгор аст. бале но ман фикр мекунам ки на ҳама ҳолатда ин кор рух метавад. дар хонаи шумо агар ки мард шуморо аз ҳама чӣ таъмин кунад, қати шумо беҳуда ҷанг накунад, беҳуда чӣ накунад, шумо қавақтона бидозем барои он хотире ки дилтонда ягон гап рафт ки телефонша як бор навардошт, дилтонда ягон гап рафт ки фалон шав дертар омад, ба хотири ин бихезен разбор кунен, зиндагиро ҷадир мекунен худи шумо. ва духтарое ки навози мега барое ки қати фалон бача соз бигиранд, якумаш ки барои қати фалон бача соз гирифтан, агар ки шумо худ мусалмон бошен, гӯё ки ба фаҳми шумо кушоиши кор гирифтанам ин як қисми аз ислом боша, агар шумо худтон противоречит кардесен як кора, кадом кора ки шумо бояд ки қатиу бача вообще-то бояд гап назанед ва шумо чизе ки ислом запрешат мекуна ба воситаи ислом ҳамира якҷоя кардесен. дидесен чӣ хел замини осмон раздаштеса. якум дуюм ки гарчанде ки агар хостенам совет чӣ хитонда сар даҳантона тоза кунен, соз бигарден, сухани хуб биген, муомилаи соз кунен, муоширати соз дошта бошен. пешаи ӯ бача 18 бача дига қади гап назада боше ки ӯ бача дарак наёфта боша аз ин кори ту, ё ки қатиан бача гап мезани параллелна қатиятаи дигаш гап назани ки хай иш хушрӯя ма қатиш гап мезанам, иш безебаи сум дорам, аз сумира мегирам, хай қати чӣ мекунам, ё ҳардуш иша иш дарак меёванд. агар ҳамин хел кор набоша, шумо да ягон одам барои кушоиши кор нависондан дар кор намешавад. ва бо чизи мега ки одамо меомадан барои кушоиши кор, барои кушоиши кор сар аз хоб бихезем паготар, бисмилло бигем, бихезем бирен корто накунен. ин ҳами кушоиши кор аст. дига хел кушоиши кор вуҷуд надорад. калимаи бисмилло, кушоиши кор тамом. аллоҳ мададка кӯмак тамом. дига намуди кушоиши кор вуҷуд надорад. хез рав корта кун. ин хел дар хона типани хеле бишини под болои под, ман мерам мози айнову мулои гарени хеле мулои дар нохунак ягон коғаз мегирам, хаям хов мерам да ҳамҷа носа мепартом, корум пеш рафтан мегирад. нест ин хеле гор, ин хеле гап да ягон ҷо нест. дар бораи дигарш гап мезанем. бародаро, хоҳаҳоро, апао, зано агар касоне ки бошанд, чӣ хеле ки гуфтестай, меҳр кардан, байни ду кас файрод кардан ё ин ки дилгармӣ ягон чиз дигар. тамошобинои азиз, ман шумода як савол метиҳам. агар рафтори ту ранги рафтори хар боша, агар касе боши набоши тамошобин, рафтори ту ранги рафтори хар боша, гуфтори ту ранги гуфтори хар боша, ҳангаз кунӣ, аз танат бӯи хар ворӣ, бӯи бад бирояд, оё баъди ҳамин кор ту бирай хита дар ҳамон одами мехостагид гармӣ кунӣ, инаи ояти муҳаббати чӣ хеле ки худаш мега бихонӣ, оё ҳамон одам тура баъди да ту меҳр мекунад, муҳаббат мекунад, ба ҳамин хел рафтор, ба ҳамин хел кор намекунад. ман ҷавоб мегӯм дар гапам. меҳр муҳаббат худаш чия як бор ҷавонитона ба ёд биёрен. дар вақте ки дар ягон кас ошиқ шиден, савол тиҳен ки барои чӣ шумо ошиқ шиден, яъне ки меҳр пайдо шид, барои чӣ хотир. худи понятияи меҳр, худи понятияи муҳаббат, худи понятияи ишқ ҳамие ки дар ҳамон одам ту чизе ки мебинӣ барои ту приятнияй. гуфториу, рафториу, кирдориу, сару либосиу, тозагиу, маданиятиу, тарбияю. вақте ки ту дар ҳамон объект минус намебинӣ,
ту мехоҳӣ ки ҳамуро боз бинӣ, барое ки чашми одам, хиди одам, табиати одам ҳам хеле ҳастае ки як чизи зебо, як чизи хушрӯ, як чизи приятниро мебина, мехоҳад боз бина. шумо одама як тараф монед. вақте ки ягон ҷой, ягон шаҳри базеб, ягон манзараи зебо ё ки ягон мевагии зебо, даже як хӯроки ба мазара мехӯрен, шумо ҳаракат мекунед, яъне ки бо дилтон мекашад ки ҳамро бо бихӯрен. ҷои базеб боша, мехоҳем ки ҳамҷо бо бирен. ҳамин ишқ, ҳамин меҳрам ҳамиае. Чи ту мошина дӯст дорӣ, чи одама. Фақат чие? Ту бе ҳамун чиз наметонӣ. Ту агар мошин ягон намуд маркаи мошин дошиқ шудагӣ бошӣ, агар ҳамин бихоҳӣ ҳамуро бигирӣ, любой намуд корро мекунӣ, ҳисоби ки ҳамуро да консоф бихарӣ. ҳам бача дам ошиқ шудӣ, агар духтар бошӣ ва бача бошӣ, духтар дам ошиқ шуда бошӣ, ҳамуа ҳаракат мекунӣ ки ту ба ҳам бирасӣ консоф. Барои чи? Барое ки и объекти ҳастае ки, як чизе ҳастае ки ҳаматарафа барои ту ҳамун чиз маъқулае аз ҳама ҷиҳат. мисли як шаҳре мераи зебое, ҳамаш тоза, ҳамаш оза, ҳамаш чай, миёй бо мегӯӣ не ман бо мерам, маъқулайта, бо мехезӣ мерай. Кушоиши кор, дилгармӣ, дилхунукӣ ҳамаи дар дасти шумоe бародаро, хоҳаро, апао, зано, модаро, ҳамаи дар дасти худи шумоe, дар рафтори шумоe, дар гуфтори шумоe, дар кирдори шумоe, дар тарзи ҳурмати шумоe. оз намеҷа ду одама бимонем, як одамаш ҳама тарафа рафтори кирдораш хуб боша, мара ҳурмат куна, ва дар инҷа як одами дига ҳама тарафа рафтори кирдораш бад боша, ҳурмат накуна. И агар одам як кони санга агар бигира алов кунаву дар ҳамун санг мара дилгармӣ куна, ман ира нағз намебинам ҳеҷ вақт. аз як духтари ҳисорӣ ба маблағи 5000 сомонӣ гирифтам. гуфт ки як писара ба ман гарм шава, то ин ки вай мара бигира. 5000 додае ки дили ҳамун одам гарм шаву мара бигира. Ина биёвем бигирен. И 5000 аст ту дар сари худат мезадӣ, дар саломатит, дар сару либосат, дар тозагии худат, дар кирдору рафтори худат эффекташ ҳазорвайной мешуд. ман дар шаҳри Андиҷон дар муддати 6 сол Қуръонро аз ёд кардам. қори мураттаб ҳастам. Бародаро, як чиша дар ҳаминҷа ма гап мезанам. Ма дар гапи худам уверениям, гарчанде ки ма ҳамчун мулло, ҳамчун канали динӣ каналма муаррифӣ карда накарда бошумам ҳам, агар ки қиморам ки рекламаам кунам дар видеоҳом, ма аз ин намуд одамо фарқи ма дар чие ки дар каналам, дар ҳамин ютубам ҳатто каналҳои исломӣ ҳастае ки уво канали исломӣ гуфта сухани Аллоҳа гуфтан барои уво як ниқоб шудагиае. Ниқоб барои оне ки мардум аз хотири дини ислом увора уважат кунанд, уро ҳурмат кунанд, баъдан ба ҳамин корҳои сияи худшона пеш баранд, чӣ мақсада чӣ коре ки доштан ҳамура зери ниқоби дин пеш баранд ки одамо чӣ хеле халқи мусалмон дина ҳурмат мекунанд, ба хотири дин шуда одаме ки аз дин гап мезанад уро ҳурмат мекунанд. Иё ҳамин чиза истифода мебаранд бародаро. Ва ҳамин қадарша ма шумо да мегум гарантияш қатӣ ки бародаро як чиза шумо ширк гуфтан ҳамин чиза мефаҳмед. Яъне ки аз ғайри худо талаб кардан ин мешава ширк. Шумо халқи мусалмон мисол намега ки кушоиши кор ё ки ягон сафедии кор, чирнилии кор, дигар кушоиши кор. Аллоҳ акбар бугӯ хез тоҳорат ки намоз тахон, бисмилло гу хез равай пай корот чай намеша кушоиши кор. Дар боло худо истодагии худо қатъи ҳамаи мо ҳастае. Худо дар вақти ҷойнамоз, дар сари ҷойнамоз шудан сажда кардан, ту уже қатъи худо рӯпарӯи аз худо ту талаби кушоиши кор кӣ. И кияе ки ту миёй ай кушоиши кор мекунӣ? ман онҳоро мегуфтам ки биёин дар пеши баротон нависам, кушоиши кортон мешавад, тезтар коротон бароро мегирад. вақте ки ман дар пеши барошон менавистам, онҳо шаҳватшон бедор мешид, ки зино мекардем. наворҳое ки пеши назари бинанда қарор дорад, амалу рафторҳои қори Файзулло дар он аён аст. И хеле гапҳо ман намедонам. Агар одамое ки боша ки специально боинем хеле кора пеш баранам, хеле кора бикашан, во просто бизнесменам бародаро. Яъне тамошо кунед. маъқулаш мудами. Ва боз ман мегум ки чӣ хеле ки ман дар як видеои пешина гунаҳгор кардагӣ будам худи тамошобиноро барои контенти ҷазир, оли бомо дар ин бора баъдан бо гап мезанем. Дар иша ман гунаҳгор мекунам. бале, оз шумо мегӯед ки бечора хаю занакора фреб кардаи дигар дар гӯшҳошон лапша кашфол кардаи Исуса. Бо ман ҳамёра хичона гунаҳгор мекунам. барои чӣ хичона гунаҳгор мекунам ки ақли шумо дар куҷоае? Майли хай ба воситаи дугонат, ба воситаи кампирафсонаҳо хай бовар кардӣ ки нем хеле мулло будай, ӯ вай мекардай. Тра ягон чӣ мегуфтай, корот сафед мешидай ё ки бахтат кушода мешидай ё ки дигараш. Фаромӯш карден аз дабораи намоз ки намоз барои чие? Чӣ хоҳиш, чӣ чизе ки дорен дар вақти намоз шумо прямо худоро бигӯед. Тамом. Бинед кортон чӣ хеле пеш сафед мешавад. бо роҳи
فریب آنها را میگفتن که با من خواه خیسکنده کاراتون میشه. نوشتن در پیش بری زنانی کار افتاده وسیله است که نام برده با این راه شهوت آنها را بیدار نموده. барои чӣ ман занҳоро хичона дар ин кор нагор мекунам ки ҳо фреб хӯрдан аз хотири дугонаш аз хотири ягон ҳамсояш ягон касе гапа гуфта бошаш дар ҳолате ки ту мехезӣ миёи хонаи ҳамин хел одам утра мехеза типа кушоиши кор типа барое ки бахтат сафед шава ё ки ягон чиз дига шава гуфта тра мега пеши барта кушо ма дар болои ҳамон пешои барета ҳамин гапа нависам. Ту агар кам тарак ақлат кор куна якумаш ки ба гуфтаи ӯ худаш ки ӯ хати қуръона дар ҳамун коғази кушоиши корш ба гуфти худаш менависона мета дар куҷо туғурӣ мегира ки ӯ бояд дар сари дар пеши бари ту нависа ҳамин гапа тура лич карда. Вақте ки ту уже мусалмон ки бошӣ агар ту бояд бидонӣ ки дар як хона мард зан шитагӣ темболи зан луч дар пеши марди бегона сарш луч танаш луч и худаш уже мумкин нестай. А ту гӯё ки пеши мулло рафтестӣ барои кушоиши кор кардан. Вақте ки ӯ мулло тара дархост мекуна ки либосота каш ма дар болои ма дар пеши бари ту ҳамун калимаро нависам ту аллакай дарк намекунӣ ки дар иҷа машини чества рафтеста просто як ғара як зинокора тамом ҳамҷа ту намешава ки бихезӣ бибурой ки нападани нашава. Не места ку хай навис чӣ хеле ки худаш и типа дар қавс мулло ақл мекуна мега ма вақте ки дар болои дар пеши баршон менависонда яки дар пеши бари ӯ нависондани специал не ки ӯро шаҳватшона бедор кунава шаҳватшон бедор мешид мега бадами кор мешид яъне ки вақте ки ман менависондам мега вақте ки пеши барша мекушод хай уже бад шаҳватш ки бедор мешид худшам муқобилият нишон намедод. Танҳо як одам муқобилият нишон метад дар ҳамин кор ва скорее всего пишти ҳамон одам меқапанира. Яъне ки гапи муқобилият нишон надони ҳамин чие ки значит ӯ худшон мехоҳанд ним қадар кор. Як бор абсурдии кора бародаро тамошо кунем ки барое ки кортон пеш бирава биё дар пеш бартон нависам барое ки коротон пеш бирава биё бо мо ховхез кунед. Яъне ки ба гуфти шумо изначально пеши гӯё мулло рафтестен ки шуморо ягон хати қуръона типа нависонда битияу кори шумо пеш бирава. Дар натиҷа вақте ки шумо мерен ӯ одам шуморо мега биё ховхез кунем ба корите пеш мерава. Одам да чиво метавона ки беақл боша ки ҳамира дарк накуна. Ма дар иҷа пеш аз ҳо и одам гуногора и одам гуногора ба мувофиқи гуноҳи худи ҷазои худша мегира не ки ма пеша ё анамеи занора худшона гуногор мекунам. Чӣ хеле ки ту нафаҳмидӣ дар иҷа ки ҳамин одам просто ба манфиати худаш тара физически истифода бурдастай ҷинсӣ нафаҳмидӣ як камерата ки дар иҷа хати қуръону кушоиши кор дигараш ина иҷау зино дар ина иҷа ё замину осмон разница доранд то есть ту байни ҳамаи ягони хеле разница нафаҳмидӣ ки дар ин чӣ гап рафтестай. Хай майли ҳо просто пеши одам агар именно ба хотири ҳамун зинора кардан рафта бошӣ ҳои дига гап не ки ту ба мақсади кушоиши кор рафтестӣ дар натиҷаи ина кора мекунӣ. Замину осмон разница. И поймол кардани дин ҳам аз тарафи ина одам мешава ҳам аз тарафи ҳамун заное ки пешон мераванд. Барои чӣ хотире ки ба хотире ки типа кори хайркунӣ рафтестанд. Барои чӣ хотир поймол кунӣ мешава ки дин ниқоби кор мешава. Дин ниқоби ана ҳами кор мешава. Барои ана ҳами хотири поймол кардан мешава. дар ҳамин ҷо як чиз фаҳмидан дар кора ки чӣ хеле ки худаш мега як одам муқобилият нишон дагия скорее всего баъди ҳамин дастгир шудагия ва айҷа маълум мешава ки чӣ қадар муддат кори дароз давом ёфтагия ки мега ки аксарияти занҳо пеш меомад ман ҳамин корро мекардам. Яъне ки ҳамин кор фош нашуд ҳеҷ вақт набаромад. Барои чӣ ки ӯ занҳо ҳамин корро мекарданд хай дар ҳолати кардан дар ҳолати гӯё фреб хӯрдӣ гӯё шаҳвонӣ тура боло бурду сарат беақл шида ҳамин корро кардӣ о баъдан рафтӣ ба худ наомадӣ. Не баъдан ба худ омадагия ба фикрам бо омадагия кушоиш корро биё як тараф монем гуфтагияю аз ҳиссиёт ва боварии динӣ дар куҷо тоғри мегира бардоро корт шам о як чиз дига дар куҷо гуфтагия ҳамин чизо дар куҷоа ҳамзамон муайян карда шуд ки номбарда барои сеҳру ҷодугарӣ аз корт шам оби нӯшокӣ ва китоби ҳофиз ки бо хати форсӣ навишта шудааст истифода намуда бо мақсади ба даст овардани маблағи пулӣ бо роҳи фреб ба боварии шаҳрвандон даромада барои осон намудани мушкилоти онҳо бо хондани оятҳои қуръон маблағи пулӣ талаб намуда гирифтааст. тамошо кунед и типа ҷина мерасида ки бубуроя бигреза бирава мизоҷони ҷинси занро бовар мекунонидааст ки вуҷудашон ҷин дорад ва бо баҳонаи ҳастани онҳо баровардани ҷин бо замзамаи сураи оятҳо ба онҳо наздик мешуд. и бародаро и дар назари аввал хандовар мераса не ки ҷои тааҷҷубуш ҳаста и як даҳшатае и дар чиво поймол кардани худи дину мазҳабу ҳамае. мо дар наворҳо мушоҳида кардем ки шумо ҳангоми дуохонӣ аз як найча истифода мебаред. ҳамон найчаи шумо чӣ хосият дорад? ҳамон найча масалан куф кунед агар ба худи руман намедорад чара ҳамин шлангча масалан
و در انسان هم اویاخی یعنی دم برای دیگر با شفا یافتنش انجام نمونش. برای چی شما یک سمت نیچه را در دهان خودتون میگذاشتید و یک سمت دیگه نیچه را در دهان میزوج اکثرا زنها میگوشن در دهان زنها میگذاشتید؟ چی خاصیت داره؟ چی عاقبتش چی هست اینا؟ برای که همین دم با بیرون نبرده فقط راست باشن همین درون برای рӯ тасиё бародаро ба ин хе гапи кор бовар накунед чи паву найчарад истода дани хиш монда истодаданио пуф мекарда ки ҳамун дам тезтар барова будроя бародаро ояти қуръона вақте ки мехонанд дар ҳамун хона агар дар хонаи 10 метра муло дар инаи тараф мондагӣ боша занеро ки дуо мехонад дар кинҷи ҳунаву тараф рӯш агар пӯшондагӣ боша дареҷа муло дуоша хона ӯ хати қуръон мераса барои ӯ гӯшиш ки ҳамун хати қуръона мешнава ҳамун барои ӯ басандае чӣ гуфтестаи як усули ҳастае ки одам да бояд наздик шава шлангчаш иним қадар мегира оста уси шланга хурдан мегира пад я вақт нигоҳ мекунад ки дар зан наздик шидагия уҷа погизад ҳамаи коро бародаро дареҷа гуногор да тарафае аз ду ҷонибай вақте ки ҳамун зане ки дар ҳамҷа шидагия и ба ҳам найча пуфш кардаиса охирон дар найчара ҳардаш мехӯранд нигоҳ мекунанд ки дар байни даҳанои ё ягон найча дига нестаи иним қадар растаяни мондагиай занак чӣ ба намехезад доду вой када бигиреза брава ва як проблемаи дигар ҳаста ина ё хай чона табиб гуфта кушоишикор гуфта дигар чӣ мекунам бо як хела проблемаи ҷиддии дигар ҳаста ба ғайр аз ино бо ура чорная магия ҳам буге мешава фолбинӣ беҳадам дар байни одамо паҳнай бисёри одамо то ҳозира ҳатто ки асри 21 соли 2021 истифода мебаранд мада агар иҷозат шава аз тарафи мақомот ман решаи иёра намемонам намехе проект мекунам ман ҳам бисёр одамое ҳастанд ки ҳатто агар мегӯишона бовар намекунанд ӯ мефаҳманд ӯ ихе мекунад ӯ ина и гапи маро гуфта ка якиҷо фаҳмид ира гуфта ка якиҷо фаҳмид бародаро ё приёмай айкиҷо фаҳмидан ҳамаи ира гуфта мешава шумода ман я намуд ӯро ошкор мекунам намуд ранги сири фокуснико ки шумо дам бигирен фақат мада иҷозат дар корае ки маро бигӯянд ҳо туда иҷозат хез бигирав ҳамаамиро ошкор камера қатӣ запис қатӣ бародаро фирефта нашен любой намуд кушоиши кортонда любой намуд проблематонда ҳатто агар хоҳен шумо ки ягон чиро дар бораш фаҳмен сидқан сари ҷои намоз дашинен ба сажда равен дархости ҳамун кора кунен дар шаби хобтон шумо ҷавоб дар ҳамун саволи худтон мебинен агар ягон чиза фаҳмидани бошен кушоиши кор хоҳен бисмилло бигӯен сар аз барвақт хоб хезен бирен ай пай кортон шен ҳама да хайр бародаро то видеоҳои оянда агар ягон каси Европа рафтанӣ боша кор карданӣ боша ин видеоро тамошо кунед баъд хайр шахсоне ки мехоҳанд дар Южный Корея Литва ва Полша кор кунанд ва 3 маротиба аз маоши Россия зиёд гиранд метавонанд ба ҳамин номер танҳо ба воситаи WhatsApp алоқа бароянд ин ширкат шуморо ба ҷои кори хуб ва ҷои хоб таъмин мекунад ва дар бораи ҳаққонӣ будан ё ки набудани ин ширкат бародаро якчиро фаромӯш накунед ки ман ягон вақт ягон машиника реклама намекунам яъне ки ҳамаш ба боварияй